синамогарони ҷавони тоҷик дар офаридани филмҳои кӯтоҳи тарбиявӣ, ки дар онҳо амалу ниятҳои неки инсонӣ нишон дода мешаванд, кӯшиш ба харҷ медиҳанд. Офаридани чунин филмҳои ахлоқӣ ва маърифатӣ, ки ба бинанда ғизои маънавӣ мебахшанд, баҳри тарбияи насли ҷавон ва дар роҳи дуруст ҳидоят намудани онҳо муассир мебошанд. Филми кӯтоҳе, ки бо номи амали нек рӯи экрани синамо омад, мавзӯъҳои ахлоқӣ, тарбиявӣ ва дӯст доштану ғамхор будан нисбати оиларо дар бар мегирад. Аз таҳияи ин филм ҳамкорони мо иттилои бештар медиҳанд. агар таҳияи филми кӯтоҳи амали нек барои коргардони ҷавон Субҳон Шарифов қадами аввалин бошад, аммо ӯ дар офаридани филмҳои ҳаҷвӣ таҷриба доштааст. Филми кӯтоҳи ӯ ба бинанда нишон медиҳад, ки инсон дар ҳама маврид бояд баҳри хушбахтии оила ва зиндагии пурсаодат омода бошад, зеро муҳити хуши оилавӣ ба инсон эҳсоси хушбахтӣ ва нерӯву тавоноӣ мебахшад. идеяи филмро аз як китобе хондам ва хостам ҳамиро дар шакли филм ба навор бигирам. филми кӯтоҳ ва ба Сироҷиддин Ғафурӣ пешниҳод кардам. Сценариеро гирифт, куллан дигар кард. Филм характери тарбиявӣ дорад ва ҳар як бинандае ки тамошо мекунад ин филмро, фикр мекунам ғизои маънавӣ мегирад. тарбия намудани насли ҷавон ва дар роҳи рост ҳидоя намудани онҳо аз вазифаҳои аввалиндараҷаи волидайн ба ҳисоб меравад. дар ин росто офаридани филмҳои тарбиявӣ ба манфиати кор буда дар баланд бардоштани маърифати инсонӣ мусоидат менамояд. филми кӯтоҳи амали нек низ чунин мавзӯъро дар бар гирифта ба бинанда нишон медиҳад, ки ҳар амали нек подоши хубе хоҳад дошт. وعلیکم ба سلام. шумо чӣ лозим? ягон дору дар кор? نفهمیدم. мегӯям ки ба шумо ягон дору лозим. بله اکا. дорухат биё. داروخط؟ бале дорухат ё тавсияи духтур. татбиқ ва амалӣ кардани барномаи рушди кинои тоҷик, ки барои солҳои 2018-2022 қабул шудааст, синамогарони даврони соҳибистиқлолии кишварро имконият медиҳад то дар офаридани филмҳои баландмазмуни ватанӣ саҳм гузоранд. با من یگون ماز یا روغن برای ملایم کردن دست لازم. ҳамира барвақттар намегӯй охир. дар филмҳои ҳаҷвӣ, филмҳои кӯтоҳи ҳаҷвӣ зиёдтар коргардонӣ кардам ва хостам дар филмҳои тарбиявӣ худро бисанҷам. албатта ин филм аз камбудиҳо холӣ нест. кӯшиш мекунем дар оянда чунин филмҳои тарбиявии кӯтоҳро аз ин ҳам беҳтар ба навор бигирем, пешниҳоди тамошобин гардонем. дар воқеъ дар амалишавии ин барнома синамогарони ҷавон низ бо чунин офаридаҳояшон саҳм гирифта дар рушди синамои миллӣ мусоидат менамоянд. мо ҳама ба касе ё ба чизе ниёз дорем, аммо як чизро фаромӯш накун, ки баъзе чизҳо ҳам ба мо ниёз доранд, аз ҷумла анамин ангуштарин. танҳо лоиқи ангушти дасти ту ҳасту халос. гир бародар. имрӯзҳо бештар ҷавонони завқманду хушбин ба майдони синамо меоянд ва он нақшавониятҳои нави худро, ки асоси онро таҳияи филмҳои баландмазмун дар бар мегирад, мехоҳанд дар офаридаҳояшон амалӣ намоянд. коргардони филми кӯтоҳи амали нек низ яке аз чунин ҷавонони хушзавқ мебошад, ки филми мазкурро бо дастгирии телевизиони синамо наворбардорӣ кардааст. эшкаме ба варзиш машғул шудан дар кор. идомаи барнома